ҷамъияти саҳомии кушодаи мадади турсунзода аз соли 2005 то инҷониб фаъолият дошта дар таъмини аҳолӣ бо техникаҳои пуриқтидори кишоварзӣ саҳми назар аз дорад. Бояд гуфт ки дар мадади турсунзода асосан техникаҳои гуногуни кишоварзӣ аз қабили тракторҳои замонавӣ, комбайнҳо, техникаҳои хурди дастӣ ва дигар қисмҳои эҳтиётӣ ба фурӯш гузошта шудааст. масъулини ҷамъияти саҳомии кушодаи мадади турсунзода иброз доштанд ки имрӯзҳо талаботи аҳолии шаҳри турсунзода ва ноҳияҳои гирду атроф ба чунин техникаҳои наву замонавӣ яъне техникаҳои дастӣ ки ба наздикӣ аз ҷумҳурии мардумии чин ворид шудааст бештар мебошад. дар фаъолият тракторҳои хоҷагии қишлоқи тракторҳои МТЗ 82 892 952 1025 тракторҳои лозими хоҷагии қишлоқ ба оварда содем. дар давоми фаъолияти мо ҳозира тракторҳои майда, тракторҳои хурди дастакӣ оварда содем ки таги ангурда кор карда ки ин тракторҳои хитоӣ лӯсхонг мешавад. 404 405 54 604 554 тракторҳои намудоша оварда содем. бо тракторҳои дастакӣ оварда содем ки барои майда хоҷагиҳода лозим аст, назди ҳавлида лозим аст. طبق اطلاع مسئولین جمعیت سهامی کشوده مددی ترسونزاده برای تمام نمود تکنیک‌های کشاورزی 6 ماه کفالت صفت داده می شود. در صورتی در این مدت پیدا شدن مشکل‌های تکنیکی کارمندان و متخصصان جمعیت مذکور مشکلات تکنیکی ها را برطرف می سازند.